25 сол пеш пойтахти Тоҷикистон майдони ҷанг буд. Нерӯҳои тарафдори давлат шаҳрро аз мухолифон гирифтанд. Ҷанги дохилӣ 5 сол идома кард ва 100 ҳазор нафарро кушт. 1,2 миллион нафар беҷо шуданд. Ҳолати бисёр мушкиле буд, ҳолати ногуворе буд, ки воқеан нерӯҳои гуногун рӯ ба рӯи ҳам меафтоданд ва табиист, ки байни онҳо тирпаронӣ ва куштору қатлу ҳар гуна ҳодисаҳои ҷангӣ рӯй медод. Муноқиша майи соли 1992 оғоз ёфт. Исломгароён хостанд раиси ҷумҳури коммунист истеъфо диҳад. Ӯ зери фишор ба истеъфо рафт. Вазирону вакилон аз пойтахт гурехтанд ва дар шаҳри Хуҷанд дар шимол ҷамъ омаданд. Дар ин ҷо раҳбари нав интихоб шуд. Ҳамаи ҳамин ҷангҷоро барои курсӣ аст, барои чи дигар? 3 сол мо ҳамин дида танҳо барои курсӣ, барои Эмомалӣ Раҳмонов раҳбари вилояти Кӯлобро раиси ҳукумат интихоб карданд. Дар ҷанг 25 ҳазор сарбози рус аз Раҳмонов ҳимоят мекарданд. Теъдоди қурбониён ҳам меафзуд. Ду тарафро ба ҷинояту куштор муттаҳам мекарданд, ҳам нерӯҳои ҳукуматӣ ва ҳам нерӯҳои мухолифонро. Аксарият ғайринизомиён буданд. Мардаки хидма дар ҳам дари хона мегӯн столбана бастан, бачама дар ҳамин кӯча тапидан, кистану кӯҳоша шикастану дандуноша латкан шикастану миёнша шикастану ҳамунҷа мард аст. Соли 1994 Душанберо таркишҳо такон доданд. Дар замони интихоботе ки мухолифон таҳрим карданд, Раҳмонов раиси ҷумҳур шуд. Конститутсияи навро қабул карданд. Интихоботро олуда ба тақаллуб хонданд. Конституция Республики Таджикистан. И притом Конституция из бывших республик принята в таком сложнейшем обстановке референдумом. Это самые демократичные выборы. Москав, декабри соли 1996 бо миёнчигарии Русия протокол барои мусолиҳа имзо шуд. Соли баъд бар асоси созишномаи сулҳ мухолифон ба ҳукумат пайвастанд. Раҳмонов соли 2007 пасванди русиро аз насабаш гирифт. Соли 2015 ягона ҳизби мухолифро мамнӯъ кард ва баъдан пешвои миллат эълон шуд.